бахши оё медонед бо шумо ҳастам Завқиддин Сулаймон. Шимпанзе ягона ҷонварест ки худро дар оина шинохта метавонад. одамон 5 соли ҳаёташонро дар истеъмоли ғизо сарф мекунанд. нохунҳои даст назар ба нохунҳои пой 4 маротиба тезтар месабзанд. вақте ки одами зуд аз шарм сурх мешавад, ин лаҳза меъдааш ҳам сурх мешавад. аз ҳама мушаки боқувват дар организми инсон забон мебошад. дар Италия дӯстдори макарон бисёранд. як итолиёӣ ба ҳисоби миёна дар як сол зиёда аз 25 килограмм макарон истеъмол мекунад. ҳар сол амрикоиҳо барои хӯрдани маҳсулоти хӯрока $4.5 миллиард сарф мекунанд. парвози рекордии мурғ 13 сония аст. олимон муайян карданд ки инсон дар давоми ҳаёти худ 2,5 тонна сафедӣ, 1,3 дона равған, 6,5 тонна карбогидрат ва 75 тонна обро истеъмол мекунад. себ умри инсонро то 17 сол дароз мекунад. ин буд бахши оё медонед. бо шумо будам Завқиддин Сулаймон. хайр.